ҳангоми гузаронидан чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия марди 42-солаи сокини ноҳияи Айнӣ бо гумони қаллобӣ дастгир карда шуд. Номбурда моҳи феврали соли 2020 бо роҳи фереб ба боварии марди 36-солаи сокини пойтахт даромада аз ӯ 5 автомашинаи тамғаҳои Toyota Camry, Lexus, Hyundai Sonata ва Toyotaро ба маблағи 775,000 сомонӣ нархгузорӣ карда гирифта, автомашинаҳоро фурӯхта, маблағашонро ба манфиати шахсияш сарф намудааст. Оид ба ҳолати мазкур тафтишот идома дорад. ва шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар шаҳри Истарафшан бо аризаи зани 34-солаи сокини шаҳри мазкур муроҷиат намудааст, ки 17 январи соли 2022 тахминан соати 02:20 шахсони номаълум бо роҳи пинҳонӣ ба хонаи истиқоматиаш даромада аз он ҷо молу ашёҳои рӯзгорро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб саданд. зарари расонидашуда 26280 сомониро ташкил медиҳад. ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия, ҷавони 22-солаи сокини шаҳри мазкур ки пеш бо моддаҳои 244 ва 365 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст ва ҷавони 22-солаи сокини ҳамин шаҳр ки пеш бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст, ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуданд. оид ба ҳолати мазкур тафтишот идома дорад. маркази матбуоти вазорати корҳои дохилаи Тоҷикистон хабар дод, ки тахминан соати 1 шаби 8 январи соли 2022 ронандаи автомашини тамғаи Opel Vectra Раҷабов Исои Осмонович, соли таваллудаш 1980, сокини ноҳияи Ёвон, ҳангоми ҳаракат дар шоҳрои Ваҳдат Ёвон ҷомӣ дар ҳудуди деҳаи Сари Қамиши ноҳияи Ёвон аз удаи идораи воситаи нақлиёт баромада ба бетонҳои канори рости роҳ бархӯрдааст. дар натиҷаи садама ронанда Исо Раҷабов ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта, ҳангоми ба беморхона дастрас намудан дар роҳ ба ҳалокат расидааст. вазорати корҳои дохила гуфт, таҳқиқи ин ҳодиса идома дорад. дар рӯзҳои охир ин аллакай сеюмин мавриди гузоришшудаи садамаҳои марговар дар роҳҳои Тоҷикистон аст. рӯзҳои 15 ва 7 январ дар ду садама дар Исфара як мусофир ва як пиёдагард ба ҳалокат расида, як ронанда ҷароҳат бардошта буд. роҳҳои Тоҷикистон аз лиҳози садамаҳо роҳҳои хатарнок ба шумор мераванд. дар умум ҳар сол бар асари садамаҳо дар роҳҳои ҷумҳурӣ 100 нафар ҳалок ё маҷрӯҳ мешаванд. аз ҷумла соли 2020 бар асари садамаҳо дар роҳҳои Тоҷикистон 375 нафар ба ҳалокат расида, беш аз 1200 нафар маъюб шуданд.